Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Бародарони қанду наботум зиндаву сарбуланду хонобод бошен. Имрӯз бобо визиф метиҳа. Имрӯз бобо ба тамоми блогеро хурд, блогеро калон, блогере ки дар шабакаҳои иҷтимоӣ сухан мекунен, яъне ки дар тикток, дар инстаграм, дар ютуб умуман сухангӯ ҳастен, видеокун ҳастен, видео мекунен. Ман ба шумо визиф метам. Визифи бобиги. Агар ҳамин визифи мара қабул кунен, агар мувофиқи таъби дили ман шава, ҳамин визиф ман дар ҳамун сайтҳои интернетии шумо лайкават мекунам, подписатсия мекунам, комментарияи хуб менависам ва бо агар видеотун маъқул шавад бо дастгиритун мекунам. яъне ки чӣ хел оиди як ҷумла фақат видео мекунед. хуб, яъне ки дӯстдоштани ватан аз гӯшаи эмон аст. оиди ҳамин ҷумла видео мекунед. хоҳиш мекунам ҳамин видеои мара максимални паҳн кунед то ба гӯши ҳамаи блогеро, ҳамаи он ҷавонмардоне ки сухан мекунен ба гӯши шумо раса. дастгири айман фаҳмидед, видео кунед, равон кунед. ма агар видеотун маъқул шавад, оиди дӯстдоштани ватан аз гӯшаи эмон аст, агар маъқул шавад, чӣ қадар шираву шарбадор шавад, ма оиди ба шумо видео мекунам, шуморо сол муаррифӣ мекунам, дастгиритун мекунам. фаҳмидед? ин буд визифи бобигӣ. ба фикрам ҳамат фаҳмиден мақсади мара. дастгирӣ кунед. зиндаву сарбаланду хонобод бошед.